Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навор имрӯза нархҳои тахтаи 50ка, сароковка 50каи бо майдатараш, дар треза, мехча, шуруб, ин меён бародаро, насоси обкашӣ, трезаҳои пластик, ҳамин чизҳои беҳтарина бар навор гирифтагием пешкаш мо мекунем. Худо нигаҳбон ту видеои имрӯзаро тамошо кунед то охир. Як дона лайка биҷиқед барои пешравии канали мо ва дар канали мо меҳмон бошед, подписатся кунед. Бародаро, видеоро то охир тамошо кунед, мефаҳмед ҳамин чизҳо ки ай кадом ноҳияи Тоҷикистонанд. Худо нигаҳбон ту боша бародаро азиз. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед, ҳам як дона лайка биҷиқед барои пешравии канали мо. Дар амони Аллоҳ бошед, видеоро то охир тамошо кунед. Бародаро, ин 50ка баршанда Барыш 15 ҳай 115 сомониш мега 6 метра 50ка 4 метрара мешава бародаро. Ин 50ка барш 15 115 сомоnie бу савдо мешаванд. Занг занед, бу савдо мешаванд. 6 метра 4 метра чанд метра дар кор твай ам ё хчон мебаранд, тиёр мекунанд, метиям тун бародаро. 50 ина ё барыш 12 50ка барш 12 ҳай 100 сомон аиш. 6 метра 4 метра чанди дар кор твай бародаро, ҳамаш ин баҳри шумо. И 50ка ҳай барш 15, ирам 50ка барш 12 115 сума, иш 100 сум бародаро, бу савдо мешаванд. Иши сороковка бародаро 100 сомон бу савдо мешидааст. ина хитон бинед 6 метра 4 метра чанд ки дар кор твай инам дастрас карда метавонед бародаро. рақамҳои телефоншо дар рӯи экран ай занг занед, бо савдо мешаванд бародаро. ин 50ка ишам 50ка уш сараковка. иш 50ка барш 15 ҳай, и сараковка 12 ҳай барш уш сараковка. бародаро, любой намуд размер тиёр мекунам, метиям тун. 6 метра 6 метра дар кора, 4 метра дар кора, 5 метра дар кора, чанд метри дар кор твай сухан мекуне, тиёр мекунам, метиям. иё чанди бошанд ин рекош? Ассалому алайкум. Гуфтам иё чанди ан? иё чиан? Чорни пола потолок. Чорни потолок ай чанд сум? 38 сум. 38 сум. 6 метра бародаро. 38 сомон. занг мезанед, бо якам савдо мешаванд. меёбед ташвиш да ина ки ҳамин нарх мехапа места. бо савдо шумо савдо мешаванд бародаро. фақат сухан кунед. ина бародаро, нархҳои шифро. душанбеш 55 сомон ай, ҳисор 54 сум ай. бо айгиҷон ака қазоқ чанд ай? ҳамун нархи ҳам 55 сум ай бародаро. душанбе ҳисор қазоқ. шифро хубам мега, камбуди надорам. ина бародаро, даро 500 505 ҳо уш 900 сум ая. ина бародаро, ина иш 900 сомон ай. иш 900 сомон ай. иё ши иё 550 ҳам бародаро. иё 600. и дар ичи чӯби 250 бо савдо мешаванд бародаро. занг занед, бо савдо мешаванд. ина ай любой намуд ҳастак, фақат занг занед ё нархоша бо меган ту хучу. бо савдо мешаванд. и оҳаниёш чи ака? оҳаниёш чи пирӯз? хай бо занг занед, нархоша хитон ё хучун мефаҳмонанд ту бародаро. у соҳибаш ози клиент доштак бирафт ай 500 и оҳаниё ай 500 боло ай мақсад ай 200 300 400 ҳар хела иҷа бо майда барои бания ва барои туалет любой намуд ҳастак. ами занг занед, хичон бо қатитон гап мезанам бародаро. чӯби оҳани любой намуд размер тиёр мекунанд, метиям тун бародаро. нархҳои даро
рақамҳошон дар рӯи ами телефон рӯи экрани бародаро занг занед бо савдо мешаванд. Ина бародаро верандам тиёр мекунанд. Верандҳои оригинал любой рамон размере ака ӯ шефшу рафтагияй бозор занг бизане бо веранд дар кор боша заказ кунед чун тиёр мекунанд метавонед любой размер тиёр мекунанд веранд ё заказ кардиян ай дига касан дастафка часпонданаш беплай бародаро дастафка часпонданаш беплай любой размер веранд треза дар корту боша сухан кунед мегира тиёр мекунад метавонед то ё верандҳо заказ кардиян ай дига касан бародаро нархоша гуфтагӣ неста фақат мақсад мо нишонтон метаҳем ки дар корту боша ё веранти майдаи калонай занг бизане ам чандин размери дар корту боша мегиранд тиёр мекунанд метавонед бародаро ина бо барои дар барои баняй туалетай и размершани тиёр мекунанд метавонед Резаи пластика намекунад. пластикан бародаро ҳастад ами занг бизане пластик трезаи пластикан меёрем ин асосаи овка чандиян ака 450 инам ё чандиян охи 480 ё 480 сум и калонош 700-ие и якумги 700 сум 480 сум ай май ёш чи Yosh 500 сум бо савдо. 500 сумш мега бо савдо мешаванд. Ин любой намуд чиз дар кор бошад. Метри 7 сомон бародаро. Кабел 5 сум, луш 2 сум. Кабел 5 сум. Сими сиёҳ чандай? Метриш 2 сомон. И турбо чандиян ака? Ай 4 шланго. Метриш ай 4 сум то 8 сум бародаро. И амита ин ё чанда сиёҳ? Чанд сум? Метриш 4 сум бародаро. Ин любой намуд размер дар корт боша. И симо кило чандия? 15 сум. Килош? Килош 15 сомони сим. Мехчор чи яка? 12 сум. 12? Ҳамаша яка? Ҳамаша. Мехчора 12 сомони мега. Бу савдо мешаванд бародаро занг занед. Ёро 35 мега. Рӯи кинед бугаусу. Овайсу. И ока. И майдо чандиян ака? 350. 350 сум майдо бош. Ай курган меяр буриҷа прямо ахтой меям. Ина бародаро шуруб қатъи карпакаш килош 35 сомон ай. Адел. 35 сум килош? Не. И аделна и 35 сум и шарми 35 сум килош. Барои шифрам бародаро. Ини бародаро каниёко барои шифрора болошан ко. Амтарияй метр чанда гуфти? Я метраш 20 сомон ай бародаро. 18 сумаш ҳам ҳаст.